фармони даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон оё ба хизмат даъват мешавем ё ин ки не? Ҳамтарак бо андеша бошен ва ахтон ҳама чиза дуруст мефаҳмед. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, чӣ хеле ки ваъда карда будем ки дар видеои оянда оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови баҳорӣ гап мезанем. хоб худованд хост ина вақташ омад. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, фармони даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аллакай қабул шудагӣ астай. Яъне ки шурӯъ карда аз 1 апрел даъваткунӣ ба хизмат сар мешавад то рӯзи 27 мая давом мекунад. дар ин призови баҳорӣ солҳои таваллуди 1997 то соли таваллуди 2006 ба артиш даъват карда мешавад. шумо як нозукиша хуб ба назар бигиред. соли таваллуди 2006 ки агар 18 сола шидагӣ набошад ба хизмат даъват намешавад, ё соли таваллуди 1997 ки агар 27 пир карда бошад ба хизмат даъват карда намешаванд. ин ҷиҳатҳоро хуб ба назар бигиред бародарони азиз. рӯз моҳ шахтон ҳисоб кунед, баъдан хулосаи худтонам мебуроред ки оё ба хизмат даъват мешавед ё ин ки не. ва мо хостем ки барои ваъдаи кардагимон як видео кунем, бифаҳмонем кадом солҳоро ба хизмат даъват мекунанд ва кадом рӯз сар мешавад. чунки бениҳоят саволҳо зиёд буданд ки оё сар шид ё ин ки не. бале, сар шид бигем хато намекунем, чунки аллакай 2 рӯз мондагиай ба рӯзи 1 апрел шидана. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависондаи эяка ҳар як видеота числоша мон иштибоҳи мо фарқ кунем видеои кӯҳнара айнав, яъне ки шитоби шумо фарқ кунед. бародари азизу гиромӣ қадр, шумо ҳамин видеора номша дидану число диданам фикр мекунам ки баъзе туурӣ намебинед. ба чӣ хотир? ба хотире ки дар ин ҳамин видео нависондаам комментарияра нигоҳ кунед. ма дар тамоми видеоҳом баъди ном нависондан числои ҳамрӯзара мемонам. хоҳиш мекунам ки ҳамтарак бо андеша бошед ва ахтон ҳама чиза дуруст мефаҳмед. як кас нависонда ассалому алайкум ака, созен хубен? меган Россия омадан ба виза мешад, роста ё ки дурӯғ? як вакили думаи давлатии Русия ҳамин чиза пешниҳод кард ки шаҳрвандони Осиёи марказӣ аз инҷа пас ба виза биёянд, лекин ин қабул мешавад ё ки не, ягон чи аниқ нест. як кас нависондаи дар бораи хизмати алтернативӣ маълумот диҳед, кайда сар мешавад? чӣ хел? вақте ки призов сар мешавад, шумо метавонед ки аллакай ба военкоматҳои ноҳияи худтон муроҷиат кунед. яъне ки барои муроҷиат кардан шуморо номнавис мекунанд. агар ки дар рӯйхат ҷой бошад, дар якҷоягӣ яку якбора тамоми нафарҳои хоҳишманда номнавис намекунанд. ба ҳамин хотир шумо пештар аз призов ҳам метавонед ки муроҷиат кунед. вақте ки қабултон кардан бо тариқи пардохт кардани маблағ шумо дар муддати 1 моҳ военни билет мегиред. як кас нависондаи салом ака, ман 2 фарзанд дорам, алимент месупорам, не ки вақташда загс надоштем, мара хизмат мебаранд ё не? фарзандо ба номи шумо бошанд агар ва мат одиночка кардагишон набошанд, бале шумо аз даъват ба хизмат озод ҳастед аллакай. як кас нависондаи ма видеоҳои ҳамира пастаяни тамошо мекардам, хизмат рафта омадам, дига интересни нест. ай интересни набоша барои чӣ дуромадаи тамошо кардай? бо гирифтаи комментарӣ нависондаи. як кас нависондаи салом акаи Сорубон, ҳамин регистратсия як рӯз гузашта бошад, Тоҷикистон бирем ҳичӣ намекунад, аэропорта пешакӣ раҳмат. мумкин нест 1 рӯз гаштан ё 2 рӯз гаштан. умуман беҳуҷҷат дар Федератсияи Русия ҳақ ва ҳуқуқ надорад шаҳрванди хориҷӣ беста ё кору фаъолият кунад ё ки бигардад. 1 рӯз берегистратсия бидан метавонад сабаб шавад барои въезди шуморо махкам кардан. як кас нависондаи барои чӣ
дар болои видео сурати дигара мемонӣ, хабар дигаре. барое ки ту фаҳмиши хуб надорӣ ки ҳамун сурата ба номи видео ба гапҳои ман сравнит кунӣ ва хуб бифаҳмӣ. хоб тамошобинони азизу гиромиқадр, мо имрӯза видеоро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи иловагӣ бошад, шумо метавонед ки дар комментария бинависонед. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com